السلام عليكم دخترو. هنا zaказujemo bu omodan. Ina Michel. Hazır hamma sabah video meknun. Hamma şifriyat meknun. Ina işte. Hadi sorçi dost zakaz. Bu çan çizay diga baroy xona. Lekin bu çan çizay diga baroy furuş. Ina Michel دخترو. Ina hazır hamma sabah video kardan nishon metum. Ina دختر kay xushru. Ina zakazam hamma sha xushru kada. Чи кардам бисёри хош хашкри худо. Заказан. Ина Michel دخترو yo zakaz. Ино заказ инҷа чанд чизош заказ. Прошоку чанд таш заказан дختаро. Ина Michel почти хеле чизо заказан. Ини крема чанд борҳоя мефурӯшам. Беҳад крема аҷоиб бутай. Клиент мумкин я 5 бор ё 6 бор мумкин мегирад ҳами крем. Беҳад креми нағза, креми хушрӯй гуфта. Пас яъне мегира ка як тамом кад мегира истифода мекунам. Иноям заказ. Баъд иноям заказ дختаро. Инам хай заказай барои растяжек. Беҳад чизои нағзай дар компания Faberlic. Ина марҳамат духтарако касоне ки заказатон кардаги будед омадагиред. Касоне ки заказ кардани ҳастед марҳамат. Чизе ки дар корайтона ма заказ мекунам, равон мекунам. Агар шаҳри худам боша ина заказтона хона меорам. Заказтона Ина Michel омадагиред. Инош боша духтаро. Ина новинкаҳо аст компания Faberlic. Беҳад аҷоибот. Ино шампун бухошонда гав не духтаро аҷоибот будоран. Ина духтаро аҷоибот нига ғафси ира бинед. Ина ҳамта ғафсай ки ина бинед духтаро. Инош боша гел для душа. Иноям аҷоибот бухошонда гав нест духтаро. Ина нига чӣ ғафсан. Ина баъд ини собунаям новинка. Иноям будан пеш будан аз продаж бомдаги будан. Чанд вақта буд наличина буд бо ина дига намудош бромадай. Аҷоиботан буҳои аҷоибот мекунан. Ино ручной мило гуфтаги аҷоиботан. Аз фруктиҳо тайёр мешава. Инаш боша духтаро заказай. Беҳтарин барои кунипоро тоза мекунад. Ани губка ҳам барои пасдошавӣ аҷоибот. Инашам барои хутон гирифтагиём. Перчатка барои ванаю валникам хи чизоро шуштан. Хайнам хи хулас духтаро. Нам хи боракои майни чайника барои худам гирифтам. Бинед компания Faberlic нам хи чайника нам хи чизоям дора. Иноям заказ. Хай кораи зиндагӣ шумоя метавонед ё кор кунед ё заказ кунед. Шумо метавонед хутон регистратсия шавед. На марҳамат нависед номерои мада ҳамаша нишон метавонам. Шумо метавонед ки маҳсулотҳои хонаи хутон харед. Баъд ина касоне ки регистратсия мешавед шумо Ина Michel подарка мешава. Дар заказ якумтон ки кардед дар дуюм заказтон шумо метавонед ки аз ҳамин духиҳо якташ нави бар ҳамроҳи закази шумо подарка биёяд. барои ҳаваи духтаро ҳаракат кунед. Ина марҳамат. Ин памперс барои бачам гирифтагиём. беҳтарин памперсо дора компания Faberlic. ҳамаш хулас чизои даркорӣ барои зиндагӣ. Марҳамат нависонед.